ассалому алайкум бинандагони азиз, ман Фатҳиддин Насимов, ин шабакаи Умма Инвест, дунёи тиҷорат ва сармоягузорӣ. Бинандагони азиз, ман мехостам дар ин навор дар бораи мавзӯи пул чӣ аст суҳбат кунам. Албатта бисёр наворҳоро тамошо кардам, бисёр китобҳоро хондам нисбатан ва ҳар муаллиф нисбати ин савол нуқтаи назари худро дорад ва ман низ танҳо ва танҳо нуқтаи назари худро мехостам баён кунам. баъзеҳо мегӯянд ки пул ин як олот аст ки бо кӯмаки ин олот инсон ин ва ё он масъалаашро ҳал мекунад. баъзеҳо мегӯянд пул ин озодӣ аст, баъзеҳо мегӯянд пул ин хушбахтӣ аст, баъзеҳо мегӯянд пул ин идеальный сотрудник, яъне як коргари беҳтарин аст. ҳамаи нуқтаи назарҳо дуруст аст, бародарон. пул дар ҳақиқат як олот аст ки бо ёрдами пул мо метавонем ин ва ё он масъалаи худро ҳал кунем. вале савол дар дигар ҷо аст. савол дар он аст ки пул чӣ буданаш фаҳмост, вале пулро чӣ гуна истифода бурдан ин монанди ҳамун тангае аст ки ду паҳлӯ дорад. як паҳлӯш пул чӣ аст, як паҳлӯи дигараш пулро чӣ гуна истифода бурдан дар кор. ман як мисол мебиёрам. ҳамин атомнаи бомби атомӣ ин аз якчанд элементҳои химиявӣ иборат аст. шумо бубинед ки агар ҳамин бомбаи атомиро инсонҳое ки дар ҳақиқат инсон ҳастанд истифода баранд, аз ин бомбаи атомӣ мо метавонем атомный гес, яъне қувваи барқ истеҳсол кунем. ин ба садҳову миллион одамҳо фоида меоварад барои истеҳсолоту дигар. вале аз ин элементҳои химиявӣ инсонҳое ҳастанд ки аз чорчӯбаи одаму одамгарӣ берун ҳастанд, бо ёрдами ин элементҳо бомби атомӣ месозанд. бубинед ки аз дасти ин бомбҳо имрӯз чандин давлатҳову чандсад ҳазорҳон инсонҳо бехонаву дару ҳафтида рафта истоданд. пул ҳам монанди ҳамин аст, бародарон. ягон фарқият надорад. агар пул дасти нафари инсоне ки дар ҳақиқат арзишу як фаҳмишу маданияту тафаккури инсонӣ дорад, агар дар дасти чунин инсонҳо ғалтад, аз ин пул фоида мемонад. ҳам ба худи ҳамон он инсон, ҳам ба гирду атрофаш, ҳам ба ҷомеа ва ҳам рӯзи қиёматаш ба. лекин агар ҳамин пул дасти нафаре ғалтад ки ҳеҷ арзиши инсонигарӣ надорад, ба ғайр аз фоидаи шахсии худаш дигар ба ҳеҷ кас фоида намерасонад. хулас, вақте ки шумо пул кор мекунед, аввал аҳамият диҳед ки ҳамин пулро аз куҷо кор мекунед, чӣ тавр кор мекунед. оё ҳамин пули кормекардагии шумо бо роҳи ҳалол аст ё ки бо роҳи ҳаром. бо роҳи ҳалол бошад, агар 1 рубл бошад, аз миллион рубл зиёдтар файзу баракат дорад. бо роҳи ҳаром бошад, агар миллион бошад, чени 1 рубли ҳалол файзу баракат надорад. чӣ хеле ки миллион омад, боз ҳамон миллион меравад, худатон бехабар мемонед. ин якум масъала. дуввум тарафи масъала ҳамин ки вақте ки шумо пулро ба даст овардед, бо роҳи ҳалол бошад, бояд суол кунед ки ҳамин пулро шумо чӣ гуна ба куҷо бояд сарфа кунед. албатта шумо метавонед бо ин пул кайфияту нафъи шахси худатонро бинед, вале шумо метавонед бо ин пул ҳам худро таъмин кунед, ҳам ба дониши худ сарфа кунед, ҳам ба пайвандони худ сарфа кунед, ҳам ба деҳае ки зиндагӣ мекунед дар он ҷо ягон хайрия кунед, ҳам ба як дасти хайрро гиред, ҳам ба як намедонам истеҳсолот сарфа кунед ки бо чандин нафарҳо соҳиби кору соҳиби нон мешаванд. ба ҳамин хотир мавзӯи албатта калон аст, беҳад мавзӯи чуқур аст ва агар худованд насиб карда бошад, дар оянда ният ҳаст бобати ин мавзӯъ як навори пурра бо мисолҳову бо далелҳо пешкаши шумо гардонем. пайгири шабакаи мо бошед. мо танҳо дар бораи бизнес, яъне тиҷорат, сармоягузорӣ суҳбат мекунем ва ҳамаи ин бо роҳи дуруст. худо нигаҳбони ҳамотон. лайк монданро фаромӯш накунед.
ارسال کردن یعنی پدیلیت کردن رو فراموش نکنید با یاری رفیقان خویش و پیگیری نوارهای ما باشید. خداحافظ.